расонаҳои маҳаллӣ дар афғонистон ба нақл аз шоҳидон гузориш доданд, ки толибон дар як намоиши даҳшатборе дар шаҳри Ҳирот ҷасадҳоро дар чангаки кран авезон карданд. Ин намоиш баёнгари он аст, ки толибон ба усулҳои ҳукумати пешини худ баргаштанд. BBC аз қавли ду хабарнигори маҳаллӣ навишт, ки ҷасади 4 нафарро, ки ба одамрабоӣ муттаҳам мешаванд, дар чанд минтақаи Ҳирот овехтанд. рӯзномаи 8 сепҳи Афғонистон менависад, ки ҷасади чанд марди муттаҳам ба одамрабоӣ дар чанд қисмати шаҳр ба намоиш гузошта шудааст. дар ин гузориш омадааст, ки одамрабоён дар пайи тирандозӣ бо толибон кушта шуданд. вазир Аҳмад Сидиқӣ, молики як дорухона дар канори хиёбони марказии Ҳирот, ба хабаргузории Associated Press гуфтааст, ки 4 ҷасадро ба майдон оварданд ва 3 ҷасадро ба майдонҳои дигари шаҳр интиқол доданд. Сидиқӣ гуфт, ки толибон дар хиёбон эълон карданд, ки ин 4 нафар дар одамрабоӣ даст доштанд ва дастгир шудаву пулис онҳоро кушт. муовини волии вилоят Мавлавӣ Шир Аҳмад Амар, ки толибон таъин кардаанд, гуфт, ин афрод дар задухурди мустақим бо ҷангҷӯёни толибон пас аз рабудани як туҷир ва писари ӯ, ки баъдтар наҷот дода шуданд, кушта шуданд. ДПА аз қавли ин мансабдор навишт, ҷасади онҳоро дар хиёбонҳои шаҳр овехтанд, то барои одамрабоён намунаи ибрат шаванд. онҳо ба дор овехта шуданд, то касе ба содир кардани чунин ҷиноят ҷуръат накунад. дар видеое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст, ҷасади хунолуди мардро метавон дид, ки занҷирпеч дар чанги кран дар майдони марказии шаҳри Ҳирот овезон аст. дар ин навор шумораи зиёди одамон низ дида мешаванд, ки ин манзараро дар телефонҳои мобили худ сабт мекунанд. Зиёлуҳақ Ҷалолӣ, раиси пулиси шаҳри Ҳирот, ки аз сӯи толибон таъин шудааст, тасдиқ кард, ки аъзои толибон падару писареро, ки пас аз табодули тир 4 одамрабо онҳоро рабуданд, наҷот доданд. вай гуфт, ки як ҷангии толибон ва як одамрабои ғайринизомӣ захмӣ шуданд, аммо 4 нафар аз одамрабоён дар тирандозӣ кушта шуданд. мулло Нуриддин Туробӣ, яке аз асосгузорони толибон ва иҷрокунандаи асосии тафсири сахтгиронаи шариати ислом, дар суҳбат бо хабаргузории Associated Press гуфт, ки гурӯҳ аз ҷазоҳое ба монанди буридани даст ва ҳукми қатл ё эъдом даст намекашад. ин намояндаи толибон гуфтааст, нигарониҳои кишварҳои хориҷиро аз иҷрои ҳукми қатл намепазирад ва ҳушдор додааст, ки ҷаҳон бояд ба умури дохилии ҳукумати толибон дар Афғонистон дахолат накунад. ҳеҷ кас ҳақ надорад ба мо бигӯяд, ки қонунҳои мо чӣ гуна бояд бошанд. мо қонунҳои худро бо пайравӣ аз ислом ва Қуръон таҳия мекунем, гуфтааст мулло Нуриддин Туробӣ. ин изҳороти Туробиро сухангӯи Департаменти давлатии Амрико Нед Прайс маҳкум кард ва гуфт, ки ин ҷазоҳо нақси дағалонаи ҳуқуқи инсон хоҳанд буд. мо бо ҷомеаи ҷаҳонӣ азми қавӣ дорем, то омилони ин гуна қонуншиканиро ба ҷавобгарӣ кашем, гуфт Прайс рӯзи 24 сентябр. аз замони ғасби ҳукумат дар Кобул дар 15 августи имсол, ҷомеаи ҷаҳонӣ ба амалкарди толибон назорат мекунад, ки оё қонунҳои золимонаи худро ба мисли солҳои 90 барқарор мекунанд ё хайр. дар давоми ҳукмронии бераҳмонаи худ дар Афғонистон аз соли 1996 то 2001, толибон бо ҷазоидиҳӣ дар шакли шалоқзанӣ дар мазҳари ом, сангсор кардан ва дасту пойҳои одамонро буридан маъруф буданд.